салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дастгирии худро фаромӯш накунед, лайка биҷақед, дар канали мо подписатсия кунед, фикри ақидаҳои худро дар комментария ҳатман нависед. бародаро, ина бародаро, мо биза нав харидем ай сешанби бозор 970 сомон. 970 сомон харидемаш. ҳозир иншоаллоҳ мекушемаш. ҳозир киштанша сар мекунем. така ами така маънуш янам буд бу мекуна. ина бародаро, биза киштем. ҳозир да пӯскиниш мезанем. нав биза киштем тамом кунем, пӯстиш мекунем. намедонем чанд кило гӯш мекунад. ҳозир пӯстиш кунем мефаҳмем. نباید شوه بلوش